Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳазор омад барои видеое ки савлатора монда будам узбои қайша барои чи д часча иқақиша мондам. Ҳамаша мефаҳмонамтон. Ҳазор омад барои лайкотон, ҳазор омад барои дастгирӣ ки дар байни як рӯз чанд ҳазор лайк монед, чанд ҳазор просмотр кардем. ҳазор раҳмати калон бародаро, хоҳаро, модарое ки ҳамин видеоро паҳн кардем, дар группҳо бардем, дар историҳо омадед. ҳазор раҳмати калон ба ҳаматон бародарои азиз. ин дастгирии шумо буд ки ин одамое ки нисбати бародарои худшон даст бардоштанд, бигем ба тахтаву баррика дар саро дар миёнашон зада буданд. алҳамдулилло ки ҳамаша қапидан 5 нафар буданд, ҳамаша қапидан иншоалло ба ҷавобгарӣ ҳамаша мекашанд, ҳамаша ба суд кашида мекунанд. аз вазорати корҳои дохилӣ мақсад авҷо муроҷиат карда будем, чӣ карда будем, ҳамаша аллакай мақсад дар ҷои маҳкама ҳастанд. озӣ ҳамаша чораҳои хуб дидестанд ба ҳам хотир ки ана ҳамин хеле чиз меша ба ягон кас хизмат намерава. ана пишти ана айпиш ана 5 одами паст ба ҳеҷ кас хизмат намерава, ҳама мегреза. бародари азиз, як мисоли оддӣ барои ду части ҳамин видеоро ман дар аввал мондам. якам дар шикамаш ба шата задасти. ҳама хе дар шикам дар муҷаш заба. ҳама хе удари там сапагӣ меган, ам берси меган. ҳаму дар дилиш бизана ки дилиш бикафа. Чӣ ҷавоб мегӯй? ам як бор ба ақл бе чӣ ҷавоб мегӯй? ё ки ҳам тахтае ки дарам сараш зезиган ки яке дарам сари ҳаму мезана ки яке ҳаму одам девона мешава, индивалид мешава. я умр ҳаму одам бадга мегардам ки индивалид мерави, я умр аз пишти падару модарам хизмат мекунӣ, ё ки медонӣ ки дили ҳаму мекафа мебара. як умр дар хонаи мера хизмат карда метавонӣ? Не. баъзеҳомо агар бахшиши зиёд, баъзеҳо барои падару модари худмо хизмат намекунем, барои бародари худат, акавдари худат хизмат намекунӣ. ҳозир ҳамин ремаи замони шидагия ки бародар ба бародари худаш соз намегирад. оли майли як одами дигар оло ки ким меяти хизмат мекунӣ. ба ҳамин хотири бародарои азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам чӣ қадар метавонем видеоро паҳн кунем, видеои ҳам хеле вақте ки мо навор мекунем паҳн кунем ки то ҳамин нафарое ки ҳамин хел мақсад ғайриқонунӣ кор мекунанд, бигем аз қонуни ҷумҳури Тоҷикистон берун мебоянд, ба ҷавобгарӣ кашида шавад. боварам кунед айбе ки ба кадом номусу ба кадом нанг ту мехоҳӣ шахтақе дар бигем дар рӯи савлати худ тахтақе дар сари бародари худат мезанӣ, ба кадом нанг номус. ман бовар ки ганда зиқ шидам вақте ки саҳар хестам дидам ки ай вазорати корҳои дохилӣ қабилиашон бениҳоят хирсан шидам ки ҳар як таноша ба мувофиқи қонуни ҷумҳури Тоҷикистон ҷавобгарӣ бикашанд ки барои дигар дембалое ки ана ҳамин корро мекунанд дарси ибрат шавад. ҳар як маладое ки дезн, ҳар як тешкамдон сиёмкашон кунед партен ҳамаша ба ҷавобгарӣ бикашанд. дар кор не ҳо задан ай задан дора. як хеле биза ки дар ҷисмонӣ ҳаму одам зарар набина, як хеле бизанаш. ган ниятш ки як кор да, як хеле гӯ ки ҳаму хизмат гуфта, на ин ки тахтақе дар сари бе шатақе дар дили биза ки яке дили ҳам бикафа гуфта. бародари азиз, бо мегум ҳазор раҳмат барои лайкотон, ҳазор раҳмат барои фикрҳои хубе ки дар комментар нест, ҳазор раҳмати калон. иншоалло хайри муҳоҷир ҳамавақт дар хизмати муҳоҷирон буд, и ҳаст, иншоалло агар худованд умрмон дода боша далшам иншоалло ҳастем. фақат ай шумо че бародари азиз, ҳамин якта лайк шумо подписаться ки дар канал, поделиться ки дар историҳо, тамом ҳамин бародари азиз шумо ҳамин хоҳиш мамо. касое ки билетҳои самолёт дар кори бародари азиз ба тамоми дунё авиакасе ки худмон астай, бисёр вақт зангора худам ҷавоб медам бародари азиз, номерои ки боёндай занг бизанед, иншоалло ки дар хизмат ҳастем. баъдан касое ки реклама дар кора дар ҳамин канали мо бародари азиз, дар ҳамин номераи авиакасаи мо занг бизанед ки дар WhatsApp мо бинависед ки фарқ надорад мошинои граниса, ягон магазин дори, ягон бизнес дори, чизе ки дори ҳамкорӣ иншоалло қатон мекунем. аллоҳи меҳрубон ҳамавақт нигаҳбонтон боша. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.